Ман аз шумо хоҳиш дорам, ки ин саволи маро бо пуррагӣ ҷавоб диҳед. Як бародар будааст, мумкин ки курташ ё мумкин ки майкаш бенамоз аст ва либоси бологиш бо намоз аст. Оё намози ҳамон шахс ҷоиз мешавад? На, ҷоиз намешавад. Худо дар Қуръон мо ва шуморо чӣ мегӯяд? Я айюҳа алмуддассир қум фаанзир ва раббака факаббир ва сиябака фатаҳҳир. Ва сиябака фатаҳҳир. Худо мегӯяд вақте ки ту болои ҷои намоз мебарой, зикри бар ман мекунӣ, либосҳота покиза кун, либосҳо тоза бошанд, баъд ту зикри худоро бикун. Дорухонаи Шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Самюн Ван барои шахсоне ки хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. М плюс Эпимедиум барои боқувват шудан, хуб кардани гардиши хун, барои тӯлонӣ кардани ҳамхобагӣ. Мас Пигменто барои касалиҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар. Крем Френк барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. Масла Хилбы барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. Фатзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст. Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем, ки агар шумо аз номи шабакаи Ҳоҷи Мирзо муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: ҷамъ 7 926 319 59 61. Аз чиркуш, аз бӯи либосам парҳез кунед. Агар наҷосатолу бошад ё бенамоз бошад, ба тариқи авло намози мо ва шумо дуруст намешавад. Ассалому алайкум, домлои ширинсухан. Илми шуморо Худо боз дучанд гардонад. Аввал ман ба бемории қанд мубтало ҳастам. Дар ҳаққи ман як дуои шифо кунед. Дуюм, баъдан оё талбандаро дашном кардан, аз хона пеш кардан гуноҳ нест? Ин корро касе кард, ки дасти расо ва бо давлат аст. Бародарое ки ба касали қанд мубтало ҳастанд, алалхусус дар ин ҷамъияти мо, дар ин маҳаллаи мо ҳам ба ин касали қанд чандин нафарҳо мубтало ҳастанд. Алалхусус ин саволдиҳанда ҳам талаби шифо кардан, Худо ҳамагишона шифои комилу шифои оҷил насибу рӯзӣ бисозад. Ва ин саволе ки кардан, оё талбандаро аз назди хона дашном дода ва аз хона пеш кардан ба зами оне ки дасти расо дорад, оё ҷоиз аст ё на? Оё гуноҳ нест? Албатта гуноҳ аст. Худо дар сураи Ваззуҳо ба мо ва шумо тазаккур медиҳад: ва амма ссаила фала танҳар. Шумо вақте ки талбандаи хонаи шумо ворид шуд, шумо болои талбанда гапи сахт нагин, яъне дар талбандаро дашном натин, талбандаро аз назди дарвозаат пеш накун, балки чикор кун? Агар дастат расо бошад, чизе бар ӯ ато кун. Агар либоси зиёдатие дошта бошӣ, бар ӯ ато кун, то ки либоси баданша нав кунад. Шарт нест ки ту ба ҳамин 10 дираму 20 дирам ҷон таъзаму кас ба зами давлати доштагиит ту халос кунӣ. Агар метавонӣ ҷавонмардӣ кун, Худо давлата бар ту додааст, баҳри ин додааст ки дасти як талбандаро бигирӣ, дасти як ҳамсояро бигирӣ, дасти як толиб илма бигирӣ, барои як бародарат як китоб бихарӣ. Барои ҳамин давлата додааст. Давлат барои чӣ дигар ҳаст? Расули акрам чӣ мегӯяд? Дар ин ҳадиси муборак мегӯяд: ҳар вақтое ки агар матнҳои арабиша намегум, Абу Ҳурайра ривоят мекунад, вақте ки инсон саҳар аз хоб бедор мешавад, ду малоикаи болои хонаи ҳамон шахс мефарояд. Яқулу аҳадуҳумо, яктаи ҳамин малоика чӣ мегӯяд? Аллоҳумма аъти мунфиқан халафан. Худоё, агар ҳамин бандаи ту хайрандеш бошад, ҳамин бандаи ту дастдарозӣ кунад, ҳамин бандаи ту сахӣ бошад, худоё агар як сум ҳамин банда сарф кунад, дар ивазаш 700 сумаш ато кун. Ва яқулу алохар, лекин малоикаи дуюмаш чӣ мегуфтааст? Аллоҳума аъти мумсикан талафан. Парвардигоро, агар ҳамин бандае ки давлат дорад, ҳамин бандае ки савлат дорад, агар ҳамин бахил бошад, дастдарозӣ накунад, талбандаро аз назди дар биронад, дастдарозӣ ба сӯи ҳамсоя накунад, худоё ин мумсик аст, ин бахил аст, молиро талаф битеҳ. Ин дуои малоикае ҳаст дар ҳаққи одаме ки бахил аст. Аз ин хотир ҳеҷгоҳ мо ва шумо бахилиро пеша накунем. Зару неъмат акнун биде кони туст. Саъдӣ мегӯяд дар бӯстонаш: зару неъмат акнун биде кони туст, ки фардо берун зи фармони туст, ки фардо аз дасти ту меравад. Ин ту имрӯз болои ин мол ту сардорӣ дорӣ, ҳамин рӯз бите. Ба дунё тавонӣ уқбо харӣ, бихар ҷони азиз, варна ҳасрат хӯрӣ. Бар ҳамин дунё ту метавонӣ, бар ҳамин молу авлод чизу чорат метавонӣ ки охирата бихарӣ, ту бихар ки фардо пушти даст мегазӣ, дигар фоидат намекунад. Барои ҳамин албатта ин давлатдорӣ ҳам ғанимат аст, ин камбағалӣ ҳам худаш як ҳолате аст ки тез гузарост. Ман ба шумо як ҳикмати худоро мегӯм, ёдам омад. Анис алмуъминин гуфтагӣ китобе ҳаст, дар ҳамон Анис алмуъминин чӣ мегӯяд? Мегӯяд як рӯзе мисли ҳамин саволи бародар кардааст, як зан бо ҳамроҳи шавҳар дар пешшон мегӯяд мурғи бирён буд, таом мехӯрданд. Ба ногоҳ як фақире, як талбандае дари онҳоро куфт, дари онҳоро тақ-тақ кард. Иҷозати дохилш доданд, дохил шуд. Омад нигоҳ кард ки ин зан ва ин шавҳар ҳар ду дар пеш мурғи бирён доранд, хӯрда истодаанд. Зан мегӯяд ба ҷониби он шавҳар чӣ гуфт? Шавҳар гуфт: ин одам талбанда аст, ин фақир аст, чӣ хуб мешавад ки ҳамин мурға пеши ӯ бигзорем, мо ку давлат дорем, савлат дорем, фардо боз мехӯрем. Шавҳар чӣ гуфт? Шавҳар ки одами бахил буд, одами тангдаст буд, гуфт: ин талбандаро аз хона берун кунед. Талбандаро аз хона берун карданд. Замонҳо гузашт, ҳикмати худост, чандин сола мега аз байн гузашт. Ҳамин марди сарватманд давлаташ аз дасташ рафт, фақир шуд, гадо шуд. Зан ки тоқати бар бемолии ин шавҳар накард, ба бедавлатии ин шавҳараш тоқат ки накард, гуфт: шавҳар, маро талоқ бите. Шавҳар талоқш дод. Аз дасти ин мега шавҳар берун шуд, рафт ва як шавҳари дигар мега дар никоҳи худ даровард, ки ӯ хеле ба давлат буд. Рӯзе мега дар ҳамон хона нишаста буд ҳамин зан бо ин шӯи нави ба давлаташ, мурғи бирён мехӯрданд. Ба ногоҳ мега як талбандае дохил шуд. Талбанда дохил шуд, тақ-тақ кард, гуфт: чизе бар ман ато кунен. Ин шавҳар ки одами сахӣ буд, худотарс буд, гуфт: зана, гуфт, ин мурғи бирёна бурда ба дасти ҳамин одами талбанда бидиҳ. Бурд мега болои лалию дар дасти ҳамин талбанда ато кард ва мега гиря карда ба пеши шавҳарш омад. Шавҳар гуфт: барои чӣ гиря мекунӣ? Барои ҳамин як мурғе ки мо дар роҳи худо хайр кардем, барои ҳамин гиря мекунӣ? Зан гуфт: на, гиряи ман барои ин аст ки ҳамин шавҳари ман буд, ҳамин ҳамун шавҳари ба давлате ки ман доштум, имрӯз ҳамин назди ман бо ба дарвозаи ман талбиданӣ омад. Ин шавҳари нави ба давлаташ чӣ гуфт? Гуфт: тааҷҷуб накун ту, эй зан, ҳамон марде ки дар хонаи шумо талбандагӣ даромада буд, ҳамон ман будум, ҳамон ман будум, хонаи шумо дохил шудам, бар ман мурғ надодем. Ҳикмати худоро бубин, ҳикмати худоро бубин. Ба давлат маноз, ба меҳнат малол, ки ин ҳар дуро зуд аз завол. Ба давлат нозидан лозим нест, ба фақирию тангдастӣ нозидан лозим нест. Барои чӣ? Барои фақирие ки шумо дорин, барои ин дар ҳар ҷо арзу шикоят накунед, мегӯяд ки ин ҳар дуро зуд аз завол. Инҳо зуд аст ки ё давлатдор бедавлат мешавад, ё одами фақир ба давлат мешавад. Ҳазрат Саъдӣ гуфтанд: ҳамин аст расми сарои дурушт, гае пушти зин ва гае зин ба пушт. Ин дунёро қоидааш ҳамин аст: гае болои зин саворӣ, гае зин дар пушти ту ҳаст. Барои ҳамин ҳеҷгоҳ ҳар касе ки пеш шумо даст дароз мекунад, Худо шуморо диҳанда кунад, ҳеҷ вақт гиранда накунад. Шумо битин чизе дорен ато кунед, иншоаллоҳ Худованд хайр давлати шуморо зиёд мекунад. Пайғамбари мо ва шумо ба Худо қасам мехӯрад: валлази нафси Муҳаммад бияди, қасам бар он зоте ки ҷони Муҳаммад дар дасти ӯст, ма нақаса мола абдин бисадақа. Агар касе ки дар роҳи Худо садақа мекунад, ба Худо қасам гуфтанд Муҳаммад ки моли ӯ кам намешавад, моли ӯ зиёд мешавад. Ассалому алайкум домлои ширин сухан, яке аз мухлисони ашадии шумо. Ду шахс қаҳриянд, яке аз онҳо дар масҷид пеш дарояд, намози дигараш дуруст мешавад. Хоҳиш мекунам ки пурратар бифаҳмонед. Ду одам қаҳрӣ ҳаст, яке пеш аз якеш дохили масҷид шавад, оё намозиш ки аз шахси дигариш ки аз паси ӯ медрояд, намози ӯ қабул мешавад? Намози ҳардуш фосида. Барои чӣ? Расули акрам мегӯяд: ман кана лаҳу кинун фалайса лаҳу динун. Касе ки дар дин дар дилаш заррае кина дорад бар як бародари муъминаш, ӯ инсон дин надорад, имон надорад. Шумо чаро қаҳрӣ мекунед? Барои фарзандат, барои занат, барои моли дунё қаҳрӣ кардӣ. Пайғамбари ту бар ту супориш медад ки аз 3 рӯз зиёд қаҳрӣ накун. Агар аз 3 рӯз зиёд ту ба як бародари муъмин қаҳрӣ кардӣ, касаф ки даммиҳӣ, мисле ки хуни ӯро ту резондагӣ ҳастӣ. Қаҳрӣ накунед ҳеҷ гоҳ, зеро дар намози шумо, дар рӯзаи шумо, дар ҳама ибодатҳои шумо нуқс пайдо мешавад. Ин бародари туст, инам Худоро мепарастад, пайғамбари Худоро умматаш аст. Чӣ гуна ту бо ӯ қаҳрӣ мекунӣ? Майлаш беғазаб намешавад. Ғазаб кардин, қаҳрӣ кардин, тез бо якдигар қатъи ошно шин, боз дар пайи хизмати якдигар шин, на ин ки солҳо ба якдигар қаҳрӣ бисин. Касе қаҳрӣ аст, чи аст? Ҳатто шаби қадра бин, як рӯза шаби қадра ибодаташ 84 сола савоб дорад. Ҳамин шаби қадр дар маҳрум аст он шахсе ки қаҳрӣ ҳастанд. Аз савоби ҳамин шаби қадр ҳамон одамое ки қаҳрӣ ҳастанд маҳрум ҳастанд, аз савоби ин бонасиб намешаванд. Ассалому алайкум домлои ширин сухан, аз шумо хоҳиш мекунам ки саволамро ба пуррагӣ ҷавоб диҳед. Дар тӯйҳо ва дар наврӯзиҳо гулбазм мегӯянд. Ҳоло ин дуруст аст ё на? Гапҳои бешарм мегӯянд. Духтарҳо ва писарҳо бошанд бо диққат гӯш мекунанд. Модоме ки худ ҷавоби ҳамин савола гуфтай, гулбазмҳое ки мешавад байни хоҳари мо ва шумову байни бигем мардҳои бегона аз куҷо саҳӣ мешавад? Аз куҷо дуруст аст? Куҷо дуруст аст? Ва ин гӯшҳое ки мо ва шумо ба шунидани ин гулбазмҳо ҳаволаш мекунем, фаромӯш накунем ки Худои шумо мегӯяд: инна самъа валбасара валфуад куллу улайка кана анҳу масъул. Чашмҳои шумо, гӯшҳои шумо, тамоми аъзои шумо дар рӯзи қиёмат дар болои шумо масъулияте доранд. Барои ҳар як аъзоеро ки дар роҳи хато ту сарф кардӣ, барои инҳо дар назди Худо ҷавобгӯ ҳастӣ. Ҳеҷгоҳ ҷоиз нест ва ҳеҷгоҳ дар ин маъракаҳо иштирок накунед, зеро ки албатта шумо мисли ҳамон шахсҳое мешин ки дар ҳамон маърака иштирок мекунанд ва гунаҳкор мешаванд. Домлои ширин сухан, ассалому алайкум. Худо шуморо сиҳат саломат нигаҳ дорад. Шумо фахри кӯлоби мо ҳастед. Мо низ бандаи оҷиз ва дӯстдори шариати ислом ҳастем. Ду савол дорам. Кадом гуна сагҳоро куштан дар ислом ҷоиз аст ва дар киҳо доштани саг ҷоиз аст? Дуюм савол: ислом чӣ маъне дорад? Чӣ гуна сагҳоро куштан дар ислом ҷоиз аст ва барои кадом инсонҳо саг дар хона нигаҳ доштан ҷоиз аст? Пайғамбари мо ва шумо ҳадисҳои муборака нависондум, мегӯяд: ла тадхулу лмалаикату байтан фиҳи калбан ва сура. Ин Абу Ҳурайра, Аби Талҳа ривоят мекунад. Ҳазрат мегӯяд, пайғамбари Худо гуфт, ки малоикаҳои раҳмат дар хонае ки саг ҳаст ва дар хонае ки сурат аст дохил намешаванд. Шумо, эй мардуми мусалмон, аз хонадонтон суратҳои бемаъниро дур кунед. Хонадони ҳамаи мо ва шумо ба суратҳо табдил ёфтааст, хонаи ҷину шайтон шудааст. Суратҳоро аз хонаҳотон дур кунед, суратпарастам нашин. Ва сагҳо ҳам дар хона буданаш чӣ ҳаст? Сабаби ин аст, ки малоикаҳои раҳмат дар хонаи мо ва шумо дохил намешавад. Барои киҳо ҷоиз аст? Расули акрам мегӯяд, шахсе ки агар рама дошта бошад, шахсе ки агар замин дошта бошад, барои посбонии замин, барои посбонии рама, ва агар ҳавлии калоне дар хона дошта бошад, барои ӯ инсонам саг доштан гуноҳ нест. Яъне ҳавлиҳое ки мо шумо дорем, дар инҳо сага нигоҳ доштан ҷоиз аст, магар сага дар дохили хона роҳ додан дар кор нест. Хонае ки мо шумо мешинем, дар ӯ таом мехӯрем, дар онҷа ҷои мисол хоби мо ва шумост, дар ҳамон дохили хона ҷойгир кардани саг ҷоиз нест. Дар ҳавлӣ боке надорад. Хоб, ислом чӣ маъно дорад? Ислом маънош ҳамин аст, ки дар ҳама амрҳои Қуръон ва суннатҳои пайғамбар таслим шудан, ин ислом аст. Ислом маънош ин аст, ки ба ҳеҷ кас зарар нарасон ва аз ҳеҷ кас зарар набин. Ин исломи мо ва шумо чунон дине ҳаст, ки дар дохилаш ҳама раҳм ва инсоф ҷойгир аст. Ин беҳтарини дин дар рӯи дунёст ва беҳтарини дин аз ҷиҳати оне аст, ки мо ва шумо дар охират аз ҳисоби ҳамин дини ислом дар назди Худо чӣ кор мекунем? Наҷот меёбем. Зеро Худо худ мегӯяд: инна дина инда Аллоҳи лислом. Ба дурустӣ ин ки дин дар назди ман ислом аст. Ҳамин ислома бибин, ки имрӯз агар чанде ки душманои ислом дини моро ба дини террористиву дигар дигар ҳавола мекунанд, он касоне ки ин сухана нисбати дини мо мегӯянд, худи онҳо террорист ҳастанд. Чӣ ҷои террористӣ дорад дини ислом? Дар вақте ки ҳамин Боязиди Бастомиро ман ба шумо як қиссаша бигӯм. Аз Бастом ҳазрат дар миёнаш як тухумеро баст мегад барои дар роҳ хӯрдан. Ислом одоб шабин, раҳм шабин. Омад, ба шаҳри Ҳамадон расид. Бин, чанд сад километр тай кард. Вақте ки дар як Ҳамадон нишаст, хост ки ҳамон тухме ки ҳамроҳи худ овардагӣ буд барои истеъмол истифода кунад, нигоҳ кард, ки пури мурча ҳаст. Ҳазрат мега, ҳамта печонд, гуфт: ин мурчаҳо мурчаҳои ҳамон шаҳри бостон ҳастанд, шаҳри Бастом. Ҳамин мурчаҳо аз шаҳри Бастом омадагӣ ҳастанд. Ина ман агар дар шаҳри Ҳамадон ҳозир агар инҳоро ман кушода кунам, инҳо ҳама саргардон мешаванд. Инҳоро бояд шаҳри худшон бурдан дар кор. Ҳазрат пас гаштанд, Бастом омаданд, ҳамон мурчаҳоро дар шаҳри худшон кушоданд. Бин, ин раҳма би, инсофа би, ислома бибин, чӣ гуна дин аст. Дини ма ва шумо дини насиҳат аст, дигар ҳеҷ чиз надорад. Салому алайкум, домлаи азиз. Сунъи мазҳаб аз шиа мазҳаб чӣ фарқ дорад? Сунъи мазҳаб неву мазҳаб, мазҳаби мо шумо ки аҳли суннати валҷамоа ҳаст, аз шиа мазҳаб ба чӣ фарқ мекунад? Ҳар касе ки ҷониби қибла намоз мехонад, Худои яккаву ягонаро мешиносад, пайғамбари ӯро барҳақ медонад, ҳамаи онҳо бародарои мо шумост. Ҳар ҷо ки як одами худогӯ бошад, он бародари мо шумост. Аз шиа мазҳабҳо дар душманӣ кардан душмани Худо кам аст, ба онҳо душманӣ кунем. Майлаш агарчанде ки тафовуте доранд, фарқияте доранд нисбати саҳобаҳои пайғамбар, мумкин таҳқирҳое доранд, лекин барои мо шумо ҷудо кардани имрӯз аҳли суннат аз шиа ҳеҷ лозимам нест ва дар дохили ин мавзӯъ мо шумо ҳам корам накунем. Ҳамин қадар бидонем ки онҳо ҳам бародари мо шумост, онҳо ҳам ғамхори ислом ҳастанд, онҳо ҳам чикор мекунанд? Дар роҳи ислом хизмат карда истоданд. Аксари имрӯз тиҷорати мо шумо аз ҳисоби ҳамон мардуми шиа мазҳаб аст. Ассалому алайкум домлои муҳтарам, ба ин саволҳо ҷавоб гардонед. Болои сари мард дар вақти ҷон кандан зане ки ёсинро тавонад хондан, мард набошад, метавон талқин кунад? Метавонад албатта. Яъне марде ки дар ҳолати назъи ҷон аст, ҳеҷ касе нест ки ёсин болои ӯ бихонад. Пайғамбари худоро ҳадиси муборакш аст ки шумо дар ҳолате ки назъи ҷон мешавад яке аз бародари шумо, шумо ёсин бихонед. Агар набошад марде, метавонем ки зане ки агар ёсин наметавонад, биёяд талқини ҳамон мурда кунад, боке надорад, ҳеҷ ҷои гуноҳш нест. Дуюм савол: зан метавонад мурғро ё ҳайвони калонеро забҳ кунад? Ба тариқи авло метавонад. Зан, барои зан куштани мол гуноҳ нест. Ҳамаи занҳо метавонанд кадом намуди ҳайвоне набошад забҳ кунанд. Фақат барои забҳ чӣ лозим аст? Корди тез бошад ва бисмиллоҳ, аллоҳу акбар. Бас аз хо мард аз хо зан аст, метавонад кадом ҳайвоне набошад албатта забҳ кунад. Зан шуд гунаҳгор мешавад. Салому алайкум домло, хоҳиш илтимос дорам дар бораи ҷодугарҳо гап занед, то мардум муллоро аз ҷодугар фарқ кунанд, ки ин ҷодугарҳо дини исломро сиёҳ карда худашонро мулло меноманд. Онҳо ягон одамро ба ислом, ба намоз даъват намекунанд. Хай модоми ҳамта бошад, дигар чӣ ҷои шаҳр додан шавад? Вақте ки ба мо шуморо ба намоз даъват накунанд, мо шуморо ба мисол ислом даъват накунанд ва худшонам мулло бигиранд, дар сурате ки фолбин ҷодугар бошанд, но мулло ҳам нест, ҷодугарам нест. Фақат шумо як калимаро фаромӯш накунед. Вақте ки дар ягон ҷо як кас ягон касеро ҷодугарӣ мекунад, бигӯен ҷодугарӣ кард, муллогӣ кард. Не, ин муллогӣ аз ҷодугарӣ фарқ дорад. Ин ҷодугар ҳам дар дунё ва ҳам дар охират рӯш сиёҳ аст. Охи он на мулло аст, на ҷоду аз дасташ меояд. Ассалому алайкум домлои азиз, ба ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед. Ба ҳоҷатхона бетоқӣ даромадан убол аст? Ман ба ҳоҷатхона даромадам, маро як мулло ҷанг кард ки бетоқӣ надаро. Рост мегӯяд. Дар яке аз фатвоҳо мо ба чашми худ дидем ки дохили ҳоҷатхона инсон бояд ки сари луч дохил нашавад, зеро ки ҳоҷатхона худ макони ҷин ҳаст ва ҷин одатш ҳамин аст ки ҳар ҷое ки агар як яъне бадани луча биёбад, ҳатмӣ дар унҷа залал мерасонад. Аз ин хотир ин соҳиби китобам ба мо ва шумо гуфтанд ки дохили ҳоҷатхона ки шуден, шумо аввал пои худат дар назди дари ҳамон ҳоҷатхона яъне шарфа бутен, то ки ҳар чизе ки бошад аз ҳоҷатхона дур шавад. Ва аллоҳумма инна наъузу бика минал хубси валхабоис, худоё аз ин наҷосате ки маро озор медиҳад, худоё ира аз бадани ман дур бисоз, гуфта бо ҳамин қадам пои чап дохили чӣ шав? Ҳоҷатхона шав ва сари худта бупӯшон. Ин беҳтар аст барое ки зарари ҷин ба ту нарасад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум домлои азиз, ман аз шумо ҳаминро пурсиданиям: миллатпарастӣ чӣ гуна ҳаст дар қиёмат? Миллатпарастиро чӣ хел, чӣ гуна сазовор аст? Миллатпарастӣ дар исломи мо ва шумо нест. Ин худои мо ва шумо ҳама вақт нидо мекунад: я айюҳа ннос, эй мардум, гуфта худованд ба тарафи мо ва шумо муроҷиат мекунад. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамияте надорад. Хоҳ вай тоҷик аст, хоҳ вай араб аст, хоҳ вай рус аст, хоҳ вай амрикоӣ аст, касе набошад, агар имони бар худо ва имони ба қуръон дошта бошад, ӯ бародари мо ва шумост. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамият надорад. Ман надонам, Лоҳурӣ мегӯяд, ман надонам марзу бумаш аз куҷост. Расули Акрам мегӯяд, ман надонам марзу бумаш аз куҷост, ин қадар донам ки бо мо ошност. Ман аз куҷо медонам ки Расули Акрам куҷогӣ аст, барои ман чӣ лозим? Ҳамин қадар медонам ки ӯ ошнои мост, ӯ шафоаткунандаи мост. Барои мо хоҳ миллати араб аст, хоҳ миллати тоҷик аст, агар дин надошта бошад, ӯ бародари мо нест. Ассалому алайкум, домлои ширинзабон. Оё чунин талоқ дуруст аст? Вақте ки зан ҳомиладор бошаду дар бистари беморӣ хоб бошад ва шавҳар ба асабоният ва ба маҷбурии волидайн ӯро бе ягон шоҳид се талоқ мекунаду зан ба ӯ саволу ҷавобе намедиҳад, мард аз беморхона баромада меравад. Яъне як мард будааст, занаш дар беморхона хоб будааст, падару модараш маҷбур карданд ки ҳамон зана талоқ кун. Ин ҷавон рафтааст, бе ҳузури шоҳид зана талоқ кардааст. Албатта талоқ мешавад. Дар талоқ кардан шоҳид шарт нест, дар никоҳ кардан шоҳид шарт аст, лекин дар талоқ кардан шоҳид шарт нест. Ҳатто агар ту метавонӣ ки ба хат бинависӣ ки мисол ба оилаи худат ки ман тура се талоқ кардам, талоқ мешавад. Барои ин дар талоқ кардан ҳеҷ вақт кӯшиш накунед, саросима нашед. Талоқ кардан бисёри бисёр як кори нохубе ҳаст. Расули Акрам мегӯяд, абғазу лҳалоли ила ллоҳи атталоқ, бадтарини ҳалолҳо ба сӯи Худо ин талоқ аст. Ҳеҷгоҳ талоқ накунед. Дар талоқ кардан арши илоҳӣ мегӯяд дар ҷунбиш медрояд. Ҳеҷгоҳ ҳеҷ падару модар тавсия ба талоқ натиҳед то ҳадди имкон. Имрӯз бибин, талоқ метан, фардо мебинӣ ки ҳозир шудан, пушаймон шудем, нафаҳмидем, баъд аз пайи фатвоковӣ мешаванд, баъд дигар мулоковӣ мешавад. Чӣ лозим як зиндагии ҳалоли хута ва зиндагии ҳаром чикор мекунӣ? Албатта олуда мекунӣ. Ҳеҷ вақт ба талоқ кардан шумо саросима нашед. Як саволи дигар ҷавоб мегӯем ба ҳамин. Ассалому алайкум, домло. Марде ба талоқи зан қасам хӯрд, гуфт ман ба занам хонадорӣ накунам. Ба се талоқи зан қасам хӯрд, зан ҳайз дид. Агар ба қасам мехӯрӣ ки занам се талоқи фалон кора накардам, дар асл карда бошӣ, зана талоқ шидааст. Фарқ надорад. Шумо ба зан талоқ қасам ки хӯрден, зантон талоқ мешавад. О чӣ лозим қасам дигар нест? Фақат бояд ҳамин зан талоқ мо шумо қасам бихӯрем. Фарқ надорад, ӯ ҳайз мебинад, ӯ зан ҳомиладор аст, ӯ зан бача мезояд, ё ду бача мекунад, ё се бача мекунад, чанд таи бикунад, талоқ талоқ аст. Лафзи талоқа гуфтӣ, зан талоқ мешавад. Дигари бача кардани ӯ, ҳомиладор будани ӯ, ҳайз дидани ӯ, ино ҳеҷ ба лафзи сариҳе ки аз забони мо шумо мебирояд ҳеҷ дигар таъсир надорад. Боз таъкид мекунам ки дур бошен, талоқ накунед. То ҳадди имкон ғазаб кунед. Агар яке мабодо ягон кор, ягон муҳимоте биромад, майлаш ягон ғазабу ягон кори мисол ягон одоб аст, адаб додан аст, ё ягон кори дигарро пеша кунед, лекин талоқ натиҳед то ҳадди имкон. Худо оқибати ҳамаи мо шуморо ба хайр бисозад. Аз савоб ва самараи ин амри маъруф ва наҳй аз мункар Худоё номаи аъмоли мо шуморо пур аз савоб бисозад. Муродҳо ва матлубҳое ки дар дил дорен, Худоё бо фазлу карами худаш баровардаи хайр бисозад. Ин бародаре ки дар инҷа хайр карда, ба умеди оне ки дар ҳаққи модаршон дуо кунем, Худо модарша раҳмату мағфират, гӯрша пурнур бисозад ва фарзандоша Худо умри дароз бо баракоти бо тавфиқ насибу рӯзӣ бисозад. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин бирахматика ё арҳам.